9 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри нитсаи фаронса дар ҳошияи конфронси созмони милали муттаҳид оид ба уқёнус бо сарвазири шоҳигарии Камбоҷа муҳтарам ҳун манет мулоқот намуданд. дар вохӯри масоили густариши муносибатҳои тоҷикистону Камбоҷа баррасӣ гардид. президенти кишвари мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ёдоварӣ аз 30 соли барқароршавии робитаҳои дипломатӣ изҳор доштанд ки мо ҷонибдори тақвият бахшидани онҳо ҳастем. ҷонибҳо ба масъалаи рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои ояндадори тиҷоративу иқтисодӣ, саноат ва бахши фарҳанг таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. роҳандозӣ ва рушди ҳамкорӣ байни парлумонӣ мувофиқи мақсад дониста шуд. дар чаҳорчӯби робитаҳо дар созмонҳои байналмилалӣ аз дастгирии ташаббусҳои якдигар изҳори қаноатмандӣ карда шуд. таҳкими ҳамкорӣ дар масоили пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим ва таъмини устувории муҳити зист аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. дар фароварди суҳбат аз сарвазири шоҳигарии Камбоҷа даъват карда шуд ки барои анҷоми сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф биёранд.